ассалому алайкум дӯстон, подписчикои муҳтарам. Имрӯз 1 июн 2026 сол 10 хонаи фурӯшӣ нархҳо аз 105,000 сомон. Паштии ҳамаи хонаҳо арзоне бача азиз. 105,000, 120,000 сета, 125,000, 140,000, 160,000, 200,000. Хулоса ки ҳами ҳамашон арзоне дӯстон. Баҳри шумо навор кардем тамошо кунед. бовар кунед хонаҳои зурзуранд. ҳамин хеле хонаҳои арзон ай кадом тарафо дар кор турад комментария кунед. худо хоҳад ман навор мекунам аз рӯи комментҳои шумо. деки подписатсия кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видео лайк монед. ҳами агар мебинем ҳамин видео лайки бисёр гирад, худо хоҳад бо ҳамон ҷое ки мехоҳем бо ҳам хеле хонаҳо арзон мегузорем. навора шурӯъ мекунем. баъдан барои қабули реклама WhatsApp мегузорем. чизе ҳаста рӯй кунед ёки омада ай пешам навораш мекунем дар фурӯш дар реклама мегузорем бачаҳо. навора шурӯъ кунем то охир тамошо кунем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ёки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунед. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед. фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед бача азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудага бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ равонкардагӣ. 120,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Хуросон. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, 120,000 бо муомила. хонаҳо яъне ки дӯстон сохтмони нопурра, яъне ки пашти бардоштана, болоша маҳкам накардем халос. дохили хонаҳо пур кардагӣ, яъне ки бо симент блок бардоштагӣ, ҳамин ҳолат кардагӣ, маблағ нарасид мега, савдо да гузоштем. 120 бо арзонаш мекунем мега касе ки мегира. рақамҳои 4871 ёки 7034 аз номи Саудо ТВ занг занед дӯстон, бо муомила бикунед. иншоалло ки бо савдо ҳам дора. ина одамое ки мисол хонаи арзон мекунед, ина варианти созаи мегирен, дар чӣ кор мекунед, даромада зиндагиро сар мекунед. 120,000 бо савдо дора, занг занед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гирдоб, доми 6 этажа, хона дар этажи шашум, 580,000, духонага 75 квадрат бо муомила дорад дӯстон азиз. рақамҳои дастӣ WhatsApp рӯи экрани шумо. ҳуҷҷатҳош қонуну қоидааш қатӣ, мактаб, масҷид, бозор, садик ҳамаш наздика бача азиз. мактаби 71, беморхона, масҷид, аптека қарибай об дора. худаш домсоз кадагия ҳастай мега, светшам ҳастай. хона ремонти замонавӣ, тирезаи калони хуша дора, плюс бо балкон дора бача азиз. ина духонага 75 квадрат, 580 бо савдо дора. аз номи Саудо ТВ ҳамроҳи Ака занг зан масъала кунед. дӯстои азизам, хона да гарин меҳнат кардагиан. просто Ака
چی خیلی خیلی حالت میشه و برای زندگی خودش که اگه ای سوم در کو سودا میکنه کدوم میگیره نمارماد رقمش نمیگذارم از اون کانال ما زنگ زد بگیرنش ремонту дараҷаи олӣ бе камбудӣ ҳамаш яъне ки хона ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ касе ки мехара даромада зиндагӣ мекунад занг занем аз якнем бигиранаш ай ки ҷо хона дар корай квартира дар корай комментария гина худо хоҳад одамои доштагӣ рой мекунем мо реклама када дар фурӯш мегузорем навори мо дар лайк монед одамое ки қадр мекунен тамошо мекунен дастгирӣ мекунен далчи мо дар хизмат худо хоҳад мегзарем баъд сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ дӯстони азиз 105,000 сомон хона ина марамад дуконатагай 8 сотиқ замин дора дар Данғара деҳаи Чамано норои ноҳияи Данғара 105,000 ҳами хеле барак кардаги бачаи азиз ду хонай дар умум 8 сотиқ замин ташкил метиҳад ҳавлии ҳамвор дӯстон шароитҳои яъне ки соз гирду атроф соз об дора свет дора хоб наздик ба роҳи калон дӯстон ина марамад аз уми Сауду ТВ занг зада хонара савдо кунем бачаи азиз чӣ хеле нарх мешава ё не рост шава бигӯем ки як комментария кунен дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯши арзонак ноҳияи восе дар калхози Мирали Маҳмадалӣ қарор дорад дар ноҳияи восе 200,000 сомон 4 комната 4 сотиқ замин хона дар ҳамин ҳолат ана ҳамин састияни кадагӣ ҳавлиш ҳавори хушроакай калхози Мирали Маҳмадалӣ 200,000 боз савдо мешавад 4 дар хона дарум 4 сотиқ замин ҳастали маълумоташа занг зада бигирем бачаи азиз ва дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ 120,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ ки дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад шаҳри Кӯлоб яъне ки дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ Сангпари боло шаҳри Кӯлоб духонагаҳай 6 сотиқ замин дора 120,000 арзиш дора бо муомила ҳам дора барама хона бо семблок кардагӣ кришаш кардагӣ ду хона кардагӣ 6 сотиқ замин маълумоти боқимондаша занг зада бигирем бачаи азиз ай ки ҷо хона замин квартира дар кораи дӯстон шумо фақат комментария кунед худо хоҳад вақте ки коммент мешава одамое ки мисол мебинад хонаҳошон талаботи хонаҳошон ҳастае бо роҳӣ мекунаву мо навор мекунем пешотон мекунем бачаҳо бисёре мо менависа ки ҳамин тарафҳое ки мо мисол мегем хона мепарса мардам ё не мисол ҳастае хонахаро хулоса дӯстон шумо аниқ кунед фикротона шумо ки нависен агар ки бидонанд талабот ҳастай бо иншоалло мо навор кардан мегирем баъдашон пешниҳодтон мекунем бачаи азиз мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ баъзе хонаҳо ай комментария савдо мешавад медонем бача барои чӣ комментария мекунад ки ман хона дорам харидор дар комментария атлиёт мета ватсап мегзора ягон қатъи масъала мекунад мехара просто ба як комментария хона савдо мекунад ки ҳоли мо реклама накардем шава як хонага 2 сотиқ заминаи ноҳия рӯдакидай наздикии мошинбозор 120,000 сомон арзиш бо муомила дӯстон ина марамад шанси зур варианти беҳтарин ноҳия рӯдакидай дӯстони азиз наздикии мошинбозор дай шароитҳои соҳида занг зада бигирем бачаи азиз дигар чӣ хеле хона монем ай ки ҷо хона монем нависен комментария кунен хонаҳотон роҳӣ кунем бачаи азиз ё ки видеонавори фасон ка партоен адресора пра нависонен ё ки омада ай пеш хушу ка навор мекунем дар якчанд сайтҳо рекламагузориш мекунем ҳаракат ка ба зуди савдо карда метавем дӯстон дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ 125,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ дар ҷамоати Тутиёни ноҳияи Муъминобод қарор дорад дӯстон
3 комнатага 14 сотиқ замин хона ремонт кардагӣ тайёр ба талабот зиндагӣ ҷавобгӯ 125,000 рақамҳои 60 метавонед дӯстон занг зад маълумоти боқимондаша бигирем. бачаи азиз, видеое ки мемонем лайк монем дӯстон, тарафи дасти чап поина бинен ҳаминҷа галочкаи лайк мондагия бачаҳо, агар ки кадомитон монда бошен маълум ай намонда бошен лайкотона монен, дар канал подписатсия кунен, ҳаррӯза навор мекунем. худохоҳад ай навораи мо бохабар мешем. ва дӯстон мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 160,000 сомон ай. 160,000 сомонӣ квартираи фурӯшӣ дар этажи сеюм ай. Сари пул ноҳияи Рашт. Як хонаи калони хиштовак кардагӣ реза дора, калидор дора. Бародари азиз, этажи сеюм да 160,000 сомон нарх дора. худохоҳад бо савдо ҳам мешава. рақамҳои 66 занг занем. ҳоҷатхона ва ванна як ҷоя кардагӣ, як хонаи калон кардагӣ, кухни кардагӣ, калидор кардагӣ 160,000 нарх бо муомила дора. занг зад пурсон ше бачаҳо. дӯстон мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшимон. 70 квадрат ай 140,000 сомон нарх дора. бачаҳои азиз, 70 квадрат 140,000 сомонӣ. ду комнатаи калон дар 8-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, анами Домо, дар этажи Соколниш қарор дора. бачаҳои азиз, 140 метри квадратӣ дар Соколни этаж духонага квартираи фурӯшӣ мешава. рақамҳои 66-14 метавонед маълумоти боқимондаро бигиред. дар шаҳри Хуҷанд ай дӯстои азиз, дар подвалаш қарор дора. фикр накунед 1-ум, 2-ум, 3-ум этаж, дар подвал ай бачаҳои азиз, минуси 1-ум этаж қарор дора. маълумоти боқимондаша занг зад бигиред. ва дӯстон мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 159,000 сомон нарх дора. 159,000 сомонӣ. ду комнатага квартира дар этажи 9-ум масоҳати 41 квадратный метр дар 4-ум микрорайони шаҳри Турсунзода, дар эгари пешнаҳ. хонаҳо перегородка бо газоблок, тиреза дора, дар дора, тиреза дора. бачаҳои азиз, стяжкаш кардагӣ. бачаҳои азиз, хуб перегородка кардагӣ. боқимонда маълумоташа рақамҳои 0440 занг зад пурсон шед. дӯстон навори мо тамом шид. чизе буд ҳамаша навортон кардем. хитон дидестем ки пашти ҳаррӯза навор дорем. як рӯз хонаҳои арзони душанбе, як рӯз хонаҳо аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канали Торикистон. дӯстон видеода лайк монед, дар канал подписатсия кунен. чизе ки ҳаст рӯй кунен. ёки омада ай пеш хушрука видео мекунем, отдельно дар рекламаҳо мегзарем. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram. видео маъқул шид ё не рӯз чанд нависем. бачаҳои азиз, зинда ва сарбаланд бошед.